баъзан муҳоҷирон дар сафар ба саломатии худ аҳамияти дуруст намедиҳанд. Онҳо фикр мекунанд, ки хидматрасонии тиббӣ дар Русия барояшон дастрас нест ва табобатро то ба замони бозгашт ба ватан мавқуф мегузоранд. Ин кор нодуруст аст. Агар шумо қонунӣ кору зиндагӣ мекунед ва патент доред, пас шумо ҳатман бимаи тиббӣ ҳам доред. Бе бимаи тиббӣ ба шумо патент намедиҳанд. Дар Русия ин бима бо номи ДМС – Добровольное медицинское страхование, яъне бимаи ихтиёрии тиббӣ маъруф аст. Одатан дар марказҳои чандамалии кор бо муҳоҷирон, ки патентро шумо аз он ҷо мегиред, бимаи тиббии арзонтаринро бо нархи 1,5 то 5,000 рубл мефурӯшанд. ҳатто ҳамин намуди бимаи арзонтарин маҷмӯи хидматрасонии маъмулии тиббиро фаро мегирад. Бо ин бима масалан шумо аз чунин хидматрасониҳои тиббӣ истифода бурда метавонед: табобати ҷароҳат, табобати заҳролудшавӣ, дорухат ва барга барои рухсатии тиббӣ, хидматрасонии нақлиёти тиббӣ, табобати амбулаторӣ, муолиҷа дар бемористон ва ташхисҳо. Вале пеш аз рафтан ба бемористон шумо бояд тарзи кори системаи суғуртаи тиббиро донед, ҳаҷми уҳдадории ширкати суғуртавӣ аз тарофа ва маблағи пӯшиши бима вобаста аст. Аз рӯи қонун пӯшиши минималии бимаи тиббӣ барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар Русия 100,000 рубл муайян шудааст. Яъне бо бимаи тиббии арзонтарин шумо дар ҳаҷми то 100,000 рубл аз хидматрасониҳои тиббӣ истифода бурда метавонед. Ба бемористон метавонед занг занед ва дақиқ кунед, ки бимаи шумо кадом хидматрасониҳоро фаро мегирад. Дар ҳамин ҷо ба як нуқта аҳамият диҳед: агар шумо гирифтори ягон бемории музмин ҳастед ва ба муоина ва муолиҷаи доимӣ зарурат доред, якчанд ҳазор рублро дареғ накунед ва он бимаеро харидорӣ кунед, ки табобати бемории шуморо пӯшиш кунад. дар кадом ҳолатҳо шаҳрванди хориҷӣ ба ёрии тиббии бепул ҳақ дорад? ҳангоми бемориҳои шадиди ногаҳонӣ ва ё дар ҳолати авҷгирии бемориҳои музмин, ки ба ҳаёти бемор таҳдид мекунад, ёрии таъҷилии тиббӣ ба шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷониби муассисаҳои тиббӣ ройгон пешниҳод мешавад. ба рӯйхати бемориҳои ногаҳонӣ ва шиддатгирифта шомил ҳастанд: ҷароҳати майнаи сар, шикасти устухон, латхӯрӣ, беҷошавии устухон, буришҳо, сӯзиши кимиёвӣ ё гармӣ, оқибати нохуши садамаҳои нақлиётӣ дар роҳ, сактаи дил, шиддати бемории музмин дар ҳолати хавфнок барои саломатӣ ва ҳаёт. Шиддати бемориҳои музмин ин ҳолатҳоро ҳам фаро мегирад: халели тиаз, сангҳо дар гурда, шиддати гастрит, захми меъда, монеи рӯда, инчунин таваллуди кӯдак, ҳам физиологӣ ва ҳам мураккаб, ки ба ҳаёт таҳдид кунад. дар чунин ҳолатҳо зарур аст оҷилан ба ёрии таъҷилии тиббӣ муроҷиат кунед. дар Русия новобаста аз доштан ё надоштани бимаи тиббӣ расонидани ёрии таъҷилии тиббӣ комилан ройгон аст. аз рӯи қонуни Федератсияи Русия духтурони ёрии таъҷилӣ ба беморон, нафарони дар ҳодисаи нохуш зарар дида ва дар мавриди пеш омадани зарурат ба дахолати тиббӣ вазифадоранд ройгон ёрӣ расонанд. агар бо шумо дар кӯча, хона ва ё дар ҷои кор ҳодисаи нохуше сар зад ва дар натиҷа ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштед, ҳатман ба рақами 112 ё 103 занг занед. дар навбати худ нафаре, ки ёрии таъҷилии тиббиро даъват кардааст, бояд дақиқ ба суолҳои диспетчер ҷавоб диҳад, адреси дақиқро бигӯяд. дар ҳолати надонистани нишонӣ, мавзеъ ва ё биноҳои дар байни мардум шинохтаро номбар кунад. аз рӯи имкон духтурони ёрии таъҷилии тиббиро дар кӯча пешвоз бигирад. ному насаб, ҷинс ва сину соли бемор ва ё зарардидаро ба духтурон бигӯяд ва дар ниҳоят бисёр дақиқ ба духтурон шикоятҳои худ ва ё зарардидаро возеҳ бигӯяд. нуктаи дигаре, ки таваҷҷӯҳи хосаи ҳамватанонамонро тақозо мекунад, ин таваллуди фарзанд дар Русия аст. агар шумо дар мусофират интизори фарзанд ҳастед, шуморо зарур аст, ки раванди назорати ҳомиладории ҳамсаратон ва таваллуди кӯдакро қаблан нақша кашед. барои таваллуди кӯдак дар Русия бимаи тиббии махсусро харед. одатан нархи он 20-25 ҳазор рубл буда, хароҷоти муоинаву табобати модар ва таваллуди кӯдакро фаро мегирад. бояд зикр кард, ки бимаи оддии тиббӣ, ки бо патент ҳамроҳ мегиред, чунин хидматрасониҳоро фаро намегирад. вале агар бебимаву беқайди пешакӣ дар таваллудхона муҳлати зоиш расид, боз ҳам мувофиқи қарори ҳукумати Русия
муассисаҳои тиббӣ вазифадоранд, ки ёрии момудоягиро ба таври ройгон расонанд. одатан агар саломатии модару кӯдак ташвишовар набошад, муассисаи тиббӣ баъд аз эмкунии навзод онҳоро баъд аз 3 рӯз ба хонаашон ҷавоб медиҳад. вале дар бархе маврид раҳбарияти таваллудхона новобаста аз хуб будани саломатии модару кӯдак онҳоро ба бахши баъди таваллуд гузаронида пул талаб мекунанд. бидонед, ки ин ғайриқонунӣ аст ва дар чунин ҳолат ба қарордоде ки муассисаи тиббӣ пешниҳод мекунад имзо нагузоред. агар бо чунин ҳолат рӯбарӯ шудед, ба телефони боварии доимамалкунандаи шуъбаи тандурустӣ занг зада аз ҳодиса шикоят кунед. ҳамчунин аз мушкилии пешомада метавонед ба сафорат ва ё консулгарии Тоҷикистон хабар диҳед, то ба қазия дахолат кунанд.